муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 кг UFC байни Генри Сехудов ва Мераб Двалишвили дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 21 январ дар турнири UFC 297 баргузор гардад. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. тобови ҷангори вазни нимёна UFC Колби Ковингтон дар визови чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махаҷев ҷавоб дод. гӯштини доғистонӣ зидди гӯштини амрикоӣ, ҳама ин муҳорибаро дидан мехоҳанд. Махачев оиди ин муҳориба гап зада истодааст, аммо ҳамаи мо медонем ки менеҷери ӯ Али Абдулазиз ба ӯ иҷозат намедиҳад ки зидди ман ба муҳориба барояд. ӯ дар интервюҳои худ оиди ин муҳориба бисёр гап мезанад, лекин худ ё медонад ки зидди ман шанс надорад. ин чӯпон бо ҷангори ҳақиқии амрикоӣ ҷангидан намехоҳад. ма фикр мекунем ки муҳорибаи ман зидди Махачев аз ҳама муҳорибаи калоне мешавад ки айни замон UFC ташкил карда метавонанд. ана барои чӣ мо бо ӯ бояд ки муҳориба гузаронем. берун аз ҷангҳо Махачев аз ман дида вазнинтар аст. ма дар вазни худам меҷангум ва ба монанди онҳо вазни зиёд кам намекунам, то ин ки аз рақибони худ дида бартарӣ зиёдтар дошта бошам. ма дидан мехоҳам ки чӣ гуна ӯ ба вазни мо баромада дар ин ҷо худро месанҷад, чунки ин доғистониҳо оиди муҳорибаҳои калон танҳо гап мезананд тамом. ҳабиб низ ҳамин корҳоро мекард. онҳо медонанд ки гӯштини амрикоӣ аз гӯштини чӯпонии онҳо дида хубтар аст, гуфтааст Ковингтон. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Ковингтон низ зид нест ки зидди Махачев муҳориба гузарона ва аллакай пеш бурдани муҳорибаро оғоз кардааст. аммо ҳардуи онҳоро муҳорибаҳои хеле муҳим интизор аст. Ковингтонро муҳорибаи унвони зидди чемпион Леон Эдвардс, а Махачевро боша муҳориба зидди довталаб Чарлз Оливейра ва Махачев боварӣ дорад ки Оливейраро боз ба осонӣ шикаст дода метавонад. ин реванш барои мухлисон шавқовар аст ва ҳама реванши моро дидан мехоҳанд. шояд ки ин муҳориба дигар гуна гузарад, чунки дар якум муҳориба ман ягон гуна зарар надидум ва қувваи Оливейраро ҳис накардум. шояд ки ин дафъа ӯ ягон чизро тағйир медиҳад. ман медонам ки чӣ гуна ӯро шикаст дода мешавад. ман калид барои пирӯз шудан дорум ва ман бояд ки ин калидро истифода барам. ман ӯро маҷбур мекунам ки қувваи маро, фишори маро ҳис кунад ва баъд ӯ ба монанди дафъаи гузашта таслим мешавад. вақте ки Оливейра қувва ва фишори рақибро ҳис мекунад, ӯ зуд таслим мешавад. ман боварӣ надорам ки ӯ ба ғалабаи худ боварӣ дорад, чунки ӯ аз ин муҳориба даст кашидан мехост. аммо ба ӯ гуфтанд ки ту бояд ба Абудаби равӣ ва барои камарбанд муҳориба гузаронӣ. ӯ аз ин муҳориба отказ карданӣ буд. талаб кард ки муҳорибаро ба Бразилия кӯчонанд. кӯшиш кард ки ягон баҳона ёбад. аммо дар натиҷа чизе ки UFC ба ӯ гуфт ҳамонро иҷро кард. ман ҳам ҳамин гуна. чизе ки ба ман гуфтанд ман ҳамон корро кардам, чунки ман бо онҳо шартнома дорам ва ман бояд ки қоидаҳои ин шартномаро иҷро кунам, гуфтааст Махачев. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Ислам Махачев ба ғалабаи худ боварии калон дорад ва ӯ Оливейраро боз фавран шикаст додан мехоҳад ва ӯ ин корро карда метавонад ё не, рӯзи 21 октябр маълум мешавад. ветерани вазни сабуки UFC Боби Грин оиди муҳорибаи дар пеш истодааш зидди Граунд Доусон фикрҳояшро баён кард. ман ҳатто намедонистам ки ин шахс кист вақте ки ба ман ин муҳорибаро пешниҳод карданд. ман ягон вақт оиди ӯ ягон чиз шунидагӣ набудум ва медонед сабаб дар чист? сабаб дар он аст ки ӯ ҷангори дилгиркунанда буд. Доусон дар майдони Эпикс баромад мекард ки дар он ҷо мухлисон нестанд. турнирҳои UFC дар Эпикс бемухлис мегузаранд ва агар ки ӯ дар турнирҳои сермухлис баромад мекард, пас ӯ зуд мефаҳмид ки баромадҳои ӯ ба мухлисон писанд нест. Доусон якчанд ғалабаҳои фавран дорад, аммо дар дигар муҳорибаҳои ӯ одамонро хоб мебарад. аз ҳамин сабаб ин муҳориба барои ман санҷиш мешавад, чунки ман бояд муҳориба зидди ҷанговари дилгиркунандаро ба муҳорибаи дурахшон табдил диҳам, гуфтааст Грин. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Боби Грин зидди Граунд Доусон муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night мешавад ки аллакай шаби 7 ба 8 октябр баргузор мегардад.
дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.